имрӯз мо бо шумо ҳамроҳ мурғ ва картошка дар духовка омода месозем. Маҳсулотҳои ба мо лозима 6-8 дона картошкаро намак мекунем ва баъдан ҳамроҳ мекунем мурч ва камтар паприка. Омехта карда ба як тараф мегузорем. Ман мурғро майда карда гирифтаги пешаки духтаро ба мурғ низ ҳамроҳ кардам мурч, паприка, приправа для курица ва соевый соус 1 қошуқ, 1 қошуқ оливковое масло, 1 қошуқи калон кетчуп, 2 қошуқ майонез ҳамроҳ карда боз ба як тараф мегузорем ба 30 дақиқа. Акнун барои лист махсус пакет барои мурғу овощиҳо пухтан ҳаст. Пакет для запекания магизноба мефурӯшад. Дар ин пакет ба меандозем картошкаро ва мурғро дар ҳарорати 180-200 градус 50-55 дақиқа пухта мегирем. Баъд аз 30 дақиқа листро аз тафтон бароварда рӯи пакетро курӯла шакл карда мебурем, то ки хушро суб сурх шуда мурғамо пухта нашд. Барои ҳавош баромадан бо зубочистка камтар сӯрохӣ мекунем ва ба тафтон мегузорем. Чихе ки мебинед сочни хушро таомамо тайёр шуд духтаро. Албатта барои ифтор омода карда бинед. Хеле бомаза тайёр мешавад. Рецепти мо барои шумо писанд омада бошад, ба канали мо обуна шуданро ва лайк монданро фаромӯш накунед. То видеороликҳои оянда хайр дар паноҳи худо бошед.